муҳоҷирони муҳтарам, марҳамат, кадоме ки границара бошед ба сарҳади Қазоқистон, мо ба шумо як ширкати боваринок тавсия медиҳем. Ширкати Акай Баҳром мебошад, ки беҳтарин ширкат аст. Мошинаҳояшон мошинҳои комфорт мебошад. Марҳамат аз Москва ва Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон бурда, иншоалло ки ҳуҷҷатҳои шумо тахкарда меорад. муроҷиат кунед дӯстони азиз, аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. Ба ҳамаатон роҳи сафед, худо нигаҳбон. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд, ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед, ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментария нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони имрӯзаи мо замини фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Дӯстӣ, пеши бозори Сомонӣ, пушти световой минтақаш мегӯям бародаро. оби свет 24 соат ҳаста. мисол светош намебаранд. ана 5 сотиқ замина ди хонара фундаментош рехтагиянд. нархи ҳамин замина дӯстон 80 000 сомон мега. 500 семен блок дорад, 2.5 тонн дига семен дорад, дирес санги калон, дирес ярес шебен, як рисид як қум дорад. хулоса ин қайдгар арматур дорад. ҳамаша дами нархи 80 000 сомонӣ хуш карда мешавад. инош ҳамаш падарка дӯстони азиз. марҳамат кунед дар номерҳои 89 69 50 15 номерҳои ватсап жан занг бизанед. маълумоти пурро аниқтаи заминро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем, ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики хидмат аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед. роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо анакадме ки аз ноҳияи восеъ хонахар бошед, хона кофтеса бошед, марҳамат, як хонаи арзонака барашон пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восеъ, кӯчаи Синош мегӯянд. 6 сотиқ замина дар хонаҳай оби свет ҳам дорад. кӯчаи Сино, марҳамат кунед, калидор дорад бо веранташ, нонпасхона ва фундаменти ду ҳуҷраи дига бо рехтагии бобанияш. рехтагии ҳуҷҷатҳош 100%. мактаб, беморхона, аптек, садик, мактаб, хулоса ҳамаш дар наздикии хона ҳастай бародаро. оби свет 24 соат ҳастай. ана мисол дар ноҳияи восеъ, кӯчаи Сино, нархи ҳамира 150 000 сомон мега бародаро. марҳамат кунед, хонаи арзонака успех нешед бачаҳо. ана дар номерҳои рӯи экран буда 24 21 марҳамат кунед, занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари заминро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. шебачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. канали нави мо бо номи Арзон ТЖК дар ютуб бизанед. иншоалло ки дар ин канал ҳама рӯза хонаҳои фурӯшида пешкаш мекунем. подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, байни Рӯдакӣ, Ёвон Ваҳдата қарор дорад. 4 дар хонаи 32 сотиқ замин, табиати зебо. ба наздикиаш, хулоса дар наздикии ҳамин хона мисол об ҳам мегзарад. нархи хона 135 000 сомон мега. хулоса хона бародаро ана дар миёна, дар ҳолати миёна, ана ремонтҳои миёна, камне ки мисол бихараш бо камтаракам расходшам мекунанд.
32 сотиқ замин 4 дар хонаи бодро нархаш 135,000 сомонӣ. ба курси рубл худ ҳисоб кунед. Мисол курси рубл имрӯза 117 сомонӣ ай. Марҳамат кунед дар номерҳои 969 9085 занг бизанед. маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, чорумин эълон мо якто хонаи фурӯши арзонак аст ки дастурӯши фурӯхтан дар кор то охир тамошо кунед. лайкро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш киров диш меган. 5 дар хонаи 7 сотиқ заминай хулоса 5 дар хона дар замонавӣ дар ремонтҳои замонавӣ дидестен. гирдаш 4 тараф бо симеблок маҳкам карда дарвоза часпондагӣ. як тои дигар магазин дорад, амборхона, ошхона, ҳамом ҳам дорад бародаро. бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. ҳами чизе ки доред ҳастед ҳами хона нархша 230,000 сомон мега. ана документош ҳамаш сатфоизан. дар номерҳои 977 88 37 37 дӯстон номерҳои дастии соҳибшанд. марҳамат кунед занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. шербачаҳо лайкҳоро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон. эълон дӯстони азиз, кадоме ки ягон ҷи барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошед, ватсап барои реклама кардан мошин, хона, замин, квартира, трактор, марҳамат кунед. дар ватсап равон кунед. иншоалло ки дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешаи мост. ҳатман шербачаҳо лайкҳоро бизанед. подписия кунед. ҳазор раҳмати калон шербачаҳо барои дастгиритон. дарси видео тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки настройка гуфтагӣ буд, марҳамат кунед як хонаи арзонака барашон пешкаш кунем. хонаи фурӯши ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, кӯчаи Кулобиёнаш меган. 4 дар хонаи 6 сотиқ замин дар треза часпондагӣ, худо креша часпондагӣ ана бо симеблок қади бардоштагӣ бародаро. кухни бания дар даруни хона ҳастай дӯстони азиз. нархи хонара 270,000 сомон мега. боз савдои хуб ҳам мешавад бародаро. марҳамат кунед. дар номерҳои 931 19 95 41 занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. дар хонаи 8 сотиқ заминай креша часпондагия хулоса дӯстони азиз креша пӯшондагия ва хулоса хона дӯстони азиз бо хишти пухта бардоштагия. нархи хона срочни фурӯхтан дар кора 8 сотиқ замин дар хона 100,000 сомониш мега. бо савдои хуб ҳам мешавад бародаро. дар номерҳои 937 72 23 номерҳои ватсап ҳам дорад. марҳамат кунед. кадоме ки масалан аз ғарибӣ менависен, аз ғарибӣ ба номерҳои ватсап худ бинависен. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Меҳробод. 3 дар хонаи 7 сотиқи заминай. хона барои зиндагӣ кардан тайёрай. курпа ва курбача мегирем ё зиндагӣ мекунем шербачаҳо. ана хулоса об дар наздикии хона ҳастай. проблема нашоди обош нестай. нархи хонаро 150,000 сомон мега. марҳамат кунед. хонаи арзона дӯстони азиз мо мондем бари шумо 7 сотиқ замин 3 дар хона нархаш 150,000 сомонӣ. телефонно барои тамос 933 33 37 92 номерҳои ватсапам дар ҳамин номерҳо ҳастанд. занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари заминро аз хонаро аз худи соҳибаш пурсон шавед. раҳмати калон дӯстон барои дастгиритон. дар паноҳи алло бошед. дастгир кунед. худованд нигаҳбонтон бошад.